тоҷирон мегӯянд боло рафтани арзиши телефонҳои мобилӣ ба сабти имей ва расмиёти гумрукӣ рабт дорад. сокинон мегӯянд, иҷрои расмиёти гумрукӣ вазифаи онҳо нест ва онҳо набояд ҷабри қиматҳои баландро кашанд. вақте ки телефон ҳамун тоҷире ки тоҷикистон медуроя бояд худаш растамош кунад, мо накунем. бояд и ҳамун одаме ки воридот мекунад бояд худаш ай тамоша бигзорона, ай гумрук бигзорона, баъд ба савдо бурорад. чие ки моле ки ай гумрук нагузаронда чӣ хел дар мо мефурӯшад. дар чунин маконҳо на ҳама телефонҳо аз расмиёти гумрукӣ гузаштаанд. тоҷирон ҳам дуруст намедонанд ки чӣ гуна телефонҳои мобилӣ бидуни расмиёт вориди бозор шуданд. онҳо мегӯянд, агар ҳангоми фурӯш пардохтҳои гумрукиро ба нархи телефон илова накунанд, зиён мебинанд. масалан 2000 сомон бошад, 260 чанд сомон, 267 сомон ҳамун налогиш қатъи ҳам боҷи гумрукиш ҳамаш қатъи хизматрасониш мешавад. 2260 2270 сомон мешавад. афзоиши нархи телефон баъди қарори мақомот дар бораи қатъи кори телефонҳое сурат гирифт ки имеяшон сабт нашудааст. имей идентификатори байналмилалии таҷҳизоти мобилӣ буда аз 15 рақам иборат аст. агар он сабт нашавад, баъди 15 рӯз дигар ба ҷое занг зада наметавонед. барои сабт бояд молиёт ва боҷи гумрукии он пардохт шавад. ба гунаи мисол, агар телефони мобилӣ 4000 сомонӣ арзиш дорад, бо иловаи пардохтҳо онро 4600 сомонӣ мефурӯшанд. ҳар як телефон ҳар хеле ҳамин телефоне ки арзоне расамошкаш арзон мешавад, телефоне ки қиматтараке расамошкаш қимат мешавад. мақомоти хадамоти гумруки тоҷикистон ба пурсишҳои мо посух надоданд. қучоқ ҳам вуҷуд дорад. ин айби ду тараф аст. ин тараф тоҷирон намехоҳанд ки даромади кам бинанд, ин тараф хадамоти гумрук мехоҳад ки ҳарчи бештар даромад барои бюҷет ворид шавад. то 1 октябри соли гузашта зиёда аз 17 миллион рамзи имей ба рӯйхати давлатӣ ворид шудааст. баъди 1 октябр барои сабти расмӣ 15% молиёт, $10 барои боҷи гумрукӣ ва 50 сомонӣ ҳаққи сабти имей мепардозед. қарори сабти рақами имей моҳи марти соли 2020 содир ва сабти он тобистони имсол ҳатмӣ шуд. мақомот ҳадафи сабти рамзро таъмини амният ва пешгирӣ аз қучоқи телефону планшетҳо гуфтанд. коршиносон онро як роҳи нави пулкоркунӣ медонанд.